18 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хоруғ бо роҳбарону фаъолон ва намояндагони мардуми шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мулоқоти самимӣ доир карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони сарбаланду меҳмоннавози вилоятро ба ифтихори санаи таърихиву тақдирсози истиқлоли давлатӣ самимона табрик гуфтанд ва барои пазироии гарму самимӣ ва ҷонибдории сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос намуданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки мо асри 21-ро асри рушду тараққиёти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон эълон намуда тамоми тадбирҳоро амалӣ карда истодаем. қобили зикр аст ки ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 1000 иншооту биноҳои нав ба маблағи 1 миллиард сомонӣ ба истифода супорида шудааст. Ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлол бунёду аз навсозии қариб 1200 иншооти дигар ба нақша гирифта шудааст ва то имрӯз корҳои сохтмонӣ беш аз 260 иншооту биноҳо ба маблағи зиёда аз 700 миллион сомонӣ ба анҷом расидаанд. дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар барои мардуми вилоят ҷиҳати бунёди роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилалӣ 12 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 2.3 миллиард сомонӣ татбиқ гардида то имрӯз беш аз 200 километр роҳ, як нақб ва 25 пул ба истифода дода шудааст. ҳоло дар ҳудуди вилоят дар ин самт 5 лоиҳаи дигар ба маблағи беш аз 3.2 миллиард сомонӣ амалӣ шуда истодааст ва ҳамзамон бо ин боз 2 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ барои бунёду таҷдиди роҳҳои мошингард ва пулҳо ба маблағи 2.7 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. дар даврони соҳиби истиқлолӣ бо мақсади рушди инфраструктураи иҷтимоиву иқтисодӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии мардуми вилоят 33 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи беш аз 3 миллиард сомонӣ амалӣ гардида ҳоло корҳо дар доираи 16 лоиҳа ба маблағи умумии 5.5 миллиард сомонӣ идома доранд. дар маҷмӯъ барои таъмин намудани рушди шаҳру ноҳияҳои вилоят таи даврони соҳиби истиқлолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ беш аз 23 миллиард сомонӣ равона гардидааст. дар ин давра танҳо аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии вилоят 5.7 миллиард сомонӣ ҷудо карда шудааст. барои баланд бардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум ва таъмин намудани ҳадафҳои стратегии кишвар дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 9 барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии маҳаллӣ амалӣ шуда истодаанд ки дар доираи онҳо татбиқи 808 лоиҳа ба маблағи беш аз 7 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст. хушксолӣ ва камобии пайдарҳам аз мушкилоти имрӯзаи ҷаҳон ба ҳисоб меравад ки зиндагии мардуми сайёраро махсусан дар самти таъминот бо маводи ғизоӣ то рафт мушкил гардонида истодааст. аз ин лиҳоз президенти мамлакат зарур шумурданд ки роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он кишоварзон ва тамоми шаҳрвандони кишвар аз ҷумла сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳар як ваҷаб заминӣ дар ихтиёр доштаашонро самаранок истифода бурда ҷиҳати бо маҳсулоти босифат таъмин намудани бозори дохилии аҳли оилаи худ ва захира намудани маводи ғизоӣ барои 2 сол мунтазам кӯшиш намоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, роҳбарони мутахассисони вилоят, шаҳру ноҳияҳои он ва вазорати идораҳои дахлдори кишвар супориш доданд ки доир ба ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ барои таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. дар даврони соҳиби истиқлолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат соҳаи энергетика дар кишвар аз ҷумла дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. дар ин давра дар вилоят 24 лоиҳа ба маблағи умумии 1.6 миллиард сомонӣ татбиқ гардида ҳоло корҳо дар доираи 7 лоиҳа ба маблағи умумии 1.1 миллиард сомонӣ идома доранд. ба вазорати энергетика ва захираҳои об, ширкати Помир Энерҷи ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят супориш дода шуд ки ҳамкориро бо шарикони рушд ва сармоягузорон ҷиҳати бунёди нерӯгоҳҳои хурди барқи обӣ, инчунин офтобӣ ва бодӣ тақвият бахшида барои 100% бо нерӯи барқи доимӣ таъмин намудани аҳолии вилоят чораҷӯӣ намоянд. зимни таҳлили вазъи иҷтимоӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки дар зарфи 20 соли охир ба соҳаи маорифи вилоят аз ҳисоби буҷети давлатӣ 1.7 миллиард сомонӣ маблағ равона карда шудааст. бо дар назардошти аҳамияти бузурги масъалаи ҳифзи саломатии аҳолӣ дар замони соҳиби истиқлолӣ дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат дар ҳудуди вилоят 146 муассисаи тиббии нав бунёд карда шудааст. дар давоми солҳои истиқлол аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои сармоягузорӣ танҳо ба соҳаи сохтмони вилоят 5.3 миллиард сомонӣ
سازمانی مبلغ روانه گردیده 1465 انشاءات اجتماعی و اقتصادی بنیاد و از نو سازی کرده شده است. رهبران مقامات حفظ حقوق وظیفه‌دار شدند که در همکاری با مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت، شهر و ناحیه‌ها، فعالان، مسئولان ساحه معارف، اهل زیا و پدر و مادران دایر به پیشگیری کردن همه گونه قانون شکنی و جنایتکاری‌ها و تامین نمودن ولایت قانون تدبیرهای مشخص و قطعی اندیشند. در آخر سخنرانی خود سرور دولت محترم امامعلی رحمان با باور اظهار داشتند که مردم سربلند بدخشان با زحمت صادقانه و صافدلانه خود این منطقه بهشت‌آسای کشورمان را باز هم آباد کرده آن را به یکی از گوشه‌های پیشرفته و زیبای وطن محبوبمان تاجیکستان مبادل می‌گردانند. پس از سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، نمایندگان کسب و کار گوناگون از جمله سردختر بیمارخانه سرطان شناسی ولایت مختار کوهستانی بدخشان جمیله خدایارو و دیرکتور مؤسسه دولتی مرکز تیاری المپی ولایت مختار کوهستانی بدخشان ملکمان خالداروف و خواننده مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 22 ناحیه شغنان غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است سفینه ایمتشای و با شکرگزاری از دوران صاحب استقلالی و غمخواری همیشگی رهبریت دولت و حکومت کشور برآمد کردند. و سرور دولت محترم امامعلی رحمان عاید به اجرای دستور و سپارش‌های حکومت کشور رئیس ولایت مختار کوهستانی بدخشان میرزا نبات علیشیر و دیگر راهبران شهر و ناحیه‌های ولایت حسابات دادند.